салом, як хабар. Дар Тоҷикистон барои офиятбахшии маҳбусоне ки бо ҷурми терроризм ва экстремизм зиндонӣ шуданд барнома таҳия ва 38,5 миллион сомонӣ ҷудо шуд. дар қарори ҳукумат зикр шудааст ки барнома ба ғайр аз офиятбахшӣ ва ҳамгирои зиндониён бо ҷомеа инчунин таъмини тартиботи ҳуқуқӣ, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин манфиатҳои қонунии онҳо аз таҳдидҳои экстремистӣ террористиро дар бар гирифта он то давраи соли 2029 татбиқ мегардад. дар доираи ин барнома барқарорсозии ҷисмонӣ, рӯҳӣ, равонӣ, ба ҳаёти солим ва ҷомеа баргардонидан, фароҳам овардани шароит, инчунин ташкили касбомӯзӣ ва назорати мунтазами зиндониён пешбинӣ шудааст. басаҳои алоқаи солона аз Z-Mobile дастрас муфид ва қулай ба яке аз 4 баста аз Z-Mobile Mini, Max, Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бар. хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.